ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобини муҳтарам, тамошобини канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, нафарое ки хона харестен тамошо мекунед мора. Имрӯз 9 феврали соли 2025 навори хонаҳои душанберо тамошо кунем бачако. Барои реклама ҳатман муроҷиат мекунем. Шумо дорои замин, мошин, хона, квартира бошен агар ва хоҳен ба зудӣ фурӯшен, дар WhatsApp сурат ё видео шароӣ кунен, мо навораи бадна дар ютуб, тиктоки, инстаграм реклама када безпосредник ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшта гузорем дӯстон. фақат навора то охир тамошо кунен, дар ҳамун таги комментара нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кор, баъд навори бадна аз рӯи комментҳо шумо навор мекунем. ирӯза навор фақат аз душанбе ҳай дӯстон. рости 8 хона мондем аз душанбе, 1 участка аз клубай. хулас тамошо кунен, фақат ҳамин навори ма да 1 лайк монена, дар канали ма подписатсия кунен, баъдан ман навора сар мекунам. ҳамира бихонем баъд. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад дӯстон роҳӣ кунем бортона. хоб дӯстон нигоҳ кунед, и ака мега ассалому алайкум дӯстони азиз. мо да яххонага аз шаҳри Бухтар, ноҳияи Вахш, шаҳри Левакан, Сарбанди Пешинаш ё Қурғантепа, мақсад ремондор или безремонт боша мешавад. фақат дӯстони азиз нигоҳ кунед, коробка набоша, ҳами кам беш ремонт дошта боша, ҳадди ақал зиндагӣ карда шава, то 180 000 сомона мегирам. рақамҳои WhatsApp ахираш 7836. илтимос карданд ки 1 сум ҷамъ кардем, мақсад тамом шидестай. кадомитон дорен, кадомитон ягон адрес дорен, дар WhatsApp нависен, кори савоб мешава, мега ҳами бародармон занг занем бачаҳо. хоб участкаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, болои қитъаи 6. замин ҳуҷҷат дора мега 5 сотиқ замин битонош барои 2 хонаи 5x4 ва 2.5 рехтагӣ. нархша мегем 40 000. и калодеси овай дӯстон. нигоҳ куненда, ов рафтай ҳоли кушодагӣ нестанд. светш иҷада бисёр ай, мақсад аз ҳисоби 1-2 заводай ай ҳамон ҳисоб иҷада свето намебарад дӯстон азиз. хоб болои қитъаи 6. ин маҳалла маҳаллаи Чаманзор. хоб алиш намешавад, суми наличи дар кора мега, фақат ба суми наличи 40 000 сомонӣ. рақамҳои ахираш 6924. кадомитон участка харастен, ина занг занен, ҷои беҳтарине дӯстон, бовар мекунен. ҳамиҷа ман хидмам хона дорам дӯстон азиз. иҷа нав обод шидестай дӯстон азиз. хоб касоне ки мегира пушаймон намешава, барое ки ҳамин шахсият да срочно сум дар кор, ба ҳамон хотир савдош кардестай. хулас шароити мақсад хонара бардоштан надорум, мега ба ҳамон хотир савдош мекунам. деҳаи Чаманзор, деҳа обод шидестай дӯстон азиз. овора гузарондиян ҳоли кушодагӣ нестанд, светошон хулас намебара. маълумоти пара рақамҳои дастӣ ахираш 6924. бози занг бизанен, бигей канал, мақсад аз канали Саудо ТВ номероро гирифтем, ҳамин шахсия худшон мефаҳмад дӯстон. хоб навора ба лайко дастгирӣ мекунем, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. агар ба шарти хонахар, заминхар, квартирахар бошен, агар мода беҳад арзонора роҳӣ мекунанд, успеҳ ягонча мехарен. қисмати хонаҳои Душанбе. аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 4 ҳуҷрага, масоҳати 4 сотиқ замин. хоб Душанбе назди семензавод мега. срочна ҳавлӣ фурӯшӣ аз 4 ҳуҷра иборат буда, 4 дар хона дорад. хоб маълумоти бештар занг занен,
то роҳи калона мега 200 метр роҳ масофа дорад. хуб маршрутка мақсад камбуд надора. нархи хонара 350,000 сомонӣ меган. маълумоти бештарша занг занед. кадоме ки ами территорияи семензавод адрес дорен, хулас бо худотон мефаҳмед инҷа чӣ хеле шароито свет ҳаст нест, об ҳаст нест, шароито чӣ хел будан набуданша худтон медонен. шаҳри Душанбе, территорияи семензавод. маълумоти пара занг бизанен бигирен. наворда лайкҳо рамонен. ҳар рӯза бовар мекунем дӯстон, статистика ютуба нигоҳ мекунем, 60-70% меҳмонҳо тамошо мекунанд. фақат хушомаден лайкҳо хати поддержка кунен. квартираи дуюм дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ астае ки сеҳуҷрага квартира. нигоҳ кунен, ин хеле арзонҳо гуфтестам ки мода ҳолатҳое мешава роӣ мекунанд, срочно сумшон дар корай, мо реклама да мегзорем. секомнатни квартира дар якум этаж 70 метри квадратӣ, заправкаи Зуҳру, Душанбе. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи заправкаи Зуҳру, шаҳри Душанбе, Рӯдакӣ, Ленинский район. хоб кирпични мега сехонага, обични ремонт, чӣ хеле ки дар видео тамошо кардастен. маълумоти бештар рақамҳои телефонша мемонем дӯстон, худотон боз занг бизанен. 320,000 сомонӣ мега, хулас маъқул ки боша ҳозир занг бизанен, баренда бихаренаш. 320,000 сомонӣ. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира дар дуюм ошиёна 39 метри квадратӣ, шаҳраки Шарора, шаҳри Душанбе мега Шарора хулас. хоб хона дар шаҳраки Шарора қарор дорад. аз дар наздаш бозорча, балниса, масҷид ҳастай. аз политехникум 7 километр. мақсад хулас маршруткаи сесомона мерава. канализатсияи шаҳрӣ дора, ремонти нав, ягон ка зиндагӣ кардагӣ нестай. доми нав 7 этажа мебошад дар дуюм этаж. хона дар дуюм этаж қарор дорад. маълумоти пара занг бизанен. нархша мега ки 260,000 сомонӣ. 260-30. марама дӯстон занг занен. рақамҳои 4517 ватсап шунай. ҳозир занг зада, ҳозир баренда бихаренаш. 260,000 сомонӣ. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира дар 5 этаж 47 метри квадратӣ. идома бинен, и проекта бинен шумо дӯстон. Душанбе да қарор дорад. хоб маълумоти бештар занг мезанем. хонаҳои баландошиёнаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ аз котлован то тайёраш, лаби роҳи калон, об ва светаш доимӣ. хулас як хона надора бача азиз, як чанд хона дора. хонаҳое ҳастанд ки мақсад аз котлованан сар мешава. аз хонаҳое ҳастанд ки мисол тамом шудагиай ба як чанд намуди мақсад пешниҳодҳо. ҳами нархи обични 240,000 сомон мега дар 5 этаж 47 метри квадратӣ як ҳуҷрага. нашод маълумоти хонаҳои дигара метавонед рақамҳои 85-59 ино метавонанд боз чӣ хел бигем қарзам битиҳанд, тариқи кредитам битиҳанд, ипотека бефоизам мақсад может гирифта мумкин аст. хулас худтон занг занед бигем ки аз канали Сауdo TV гирифтам ки канал як сол зиёда ки коркисаи оидаи хонаҳо. панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки ду ҳуҷрага квартира дар аввалин этаж 45 метри квадратӣ. анаи хонане ки просто зури бад ғалтид метонед дӯстон. не толка и хона, ҳамирӯза навор просто бомбаши зури бад да. гипразем Чимтепа, шаҳри Душанбе. рақамҳои ватсап шумонем 8282, духонага 45 метри квадрат. хоб дар аввалин этаж ремонти хона, ранги мақсад чӣ хел дар расм мебинед, падабой, баняш кафел, хоб абой ва полша мақсад. хулас беҳтарин кадагян техпаспорт дора, арзон ҳам мешавад. Саудо дар таги дом мега.
خب نرخش 235,000 سومانی میگه. بچه در 235,000 هم را بخرین. اگر فکر میکنم که سعودو تیوی گرین نوارای زور کسای نکی لایک را کم کسین شما. همین لایک ها چند قبیسه شوه نوارای جالب زیادتر میشوه. ششمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که در سوکلنی اتاج یک حجرگاه کوارتیره و اتاج سوکلنی 29 متر کوادراتی شهرک شرورا شهر دوشنبه. خب نرخش میگن که 130,000 سوم. خونه در شرورا قرار دارد. از پلیتکنیکوم 6 کیلومتر راه است تا پیشخانه را در مرکز شهرک پیش مکتب صدیق بزرگچه سویت اب دویمی میگه. نوسترویکا میگیری ریمونتش میکنی 130 تا. خب زندگی را سر میکنی ریمون کده. دوم پورا تمام شدگی همسایه ها اوژه زندگی دوران. خودم صاحبی خونه‌ام درست سوم در کرای سروشنا فروخته استیمشه با نرخ 130,000 سومانی. معلوماتی پرا پایید خانه رقمای 45 و 89 ده بازی زنگ بزنین باز نصیحت کده معقول باشه برنده بخرین. همین دومده قرار دارد سونیز. میگذاریم به هفتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که یک حجرگاه کوارتیر از عزیز در سه موشیانه 28 متر کوادراتی 65 میکرورایون شهر دوشنبه. یک خونگاه ادکریتی دوم میگه. خب 4 اتاژه خونه میگه در 3 اتاژ قرار دارد. خونه کلونش مساحت 28 متر کوادراتی بالکن 2 به 2 دارد. خونه تعمیر دارد. جای خوب بهترین جا خلاص نزدیکی مکتب صدیق هستی. خریداری سریوز نباشین اگر معامله سوز هم کرده میشه. خب نرخش و زیرش 365,000 سومانی میگه. معامله سوز هم کرده میشه. ریمونتو زمانوی فسانی خشرو کردگی 28 متر کوادراتی یک خونه کلونکه که 3 اتاژ دوستان 65 میکرورایون دوشنبه پروداکشن. زنگ زنید دوستان عزیز معلوماتی پراشه بگیرین شما. میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که باز یک حجرگاه کوارتیر است که در 4 موشیانه 28 متر کوادراتی در 46 میکرورایون دوشنبه 46 است که دوستان عزیز تریتوریای سلطانی کبیره. خب سروش فروشی با نرخ 385,000 سومانی. یک خونگاه فروشی ادکریتی لیتسینس میگه. خونه کلونش خلاص 28 متر کوادراتی دومی 23 دروب 14 با همه چیز چورش ترمیکس کوخنی گارنیتورا پرده قولین تلویزور ریمونتش بهترین بعد خلاص هیچ کس زندگی نمیکنه. خانواده میگه سوداش میکنیم با نرخ 385,000 سومانی. فکر میکنم که نوار معقول شید. نوار معقول شده باشد در امو کامنتر نویسین دوستان عزیز. پبرات که با پیش سعودو تیوی لایک را مونده باشین. چندم لایک موندین. نوار معقول شید یا که نشید تا آخر تماشا کردین نکردین حتما فکراتون نویسونده مونین دوستان که ما به نظر میگیریم فقط دستگیری. نمرای ما برای رکلام کردن ماشین زمین خانه کوارتیر چیزی باشه در واتساپ روی کنه رکلام که فروش نمیگذاریم. نشاطی آدمایی که کامناتا میکوین کو خیلی ارنده کوارتیر ارنده کامناتا یا نفرایی که خانه هاتون ارنده میسپرین برداری که زمینشون در کره در کامنتاریا می نویسین. فقط در واتساپ نویسونین نواری باید نه اعلانتون میکنیم یافته میتیم ان شاء الله. لایک را مونین ماکسیمال 50 سکنین زنده و سربلند باشین.